ба шабакаи телеграмии мо дохил шавед ва шумо аз аввалинҳо шуда mp3 тарҷумаи маънои қуръонро дастрас мекунед ва ҳамчунин дар викторина озмунҳои мо низ иштирок мекунед. мо бо ҳам пеш меравем. ба номи аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. тамошобинони азиз, мухлисони шабакаҳои мо, ҳар яки шуморо хуш омадед мегӯям ба барномаи дониш ва санҷиш, барномаи навбатӣ ва барномаи мо ин лаҳзаҳо мустақиман пешкаши шумо мегардад. умедвор ҳастам, ки садо ҳамаш хуб аст ва шумо моро мешунавед ва агар ки ҳамааш хуб бошад, метавонед зери комментария барои мо навишта бошед, то ки мо тавонем ин лаҳзаҳо бо шумо барномаро оғоз кунем. ва воқеан имрӯз як рӯзи корӣ буд барои баъзе нафарон, аз ҷумла барои ман низ. ва баъд аз фарҷоми кор тақрибан 1 соат пештар тамом кардам ва аз ин хотир саволу ҷавобҳо аз барномаҳои гузашта, албатта саволҳо ва ҷавобҳои шавқовар аст, аммо такрор аст ва иншаллоҳ такрор низ барои мо шумо фоида дорад. онҳое ки ин лаҳзаҳо моро дар шабакаи Қуръон Дастурамали Инсон тамошо мекунед, онҳое ки дар шабакаи фейсбукӣ моро ҳамроҳӣ доред, ба шабакаи аслии дониш ва санҷиш пайваст шавед. дар шабакаи дониш ва санҷиш ҳар ҳафта барномаи мо рӯзҳои шанбе пешкаши шумо карда мешавад. аз ин хотир шабакаи дониш ва санҷишро дастгирӣ кунед, обуна шавед ва ба дигарон низ наворро равон кунед, то ки дигарон дӯстони мо, бародарони мо тавонанд дар барномаи мо иштирок кунанд. ва қисмати аввали барномаро ман аз мавзӯи парастиши Аллоҳи якто оғоз кардам ва иншаллоҳ экранро ин лаҳза нишон медиҳам барои шумо, тамошобинони азиз. умедворам, ки садо хуб аст ва пасту баландиаш низ иншаллоҳ ки хуб аст, чун касе дар чат навишта накарданд. хоб, ман ин лаҳза экранро барои шумо нишон медиҳам, то ки мо шумо тавонем хеле хуб, ташаккури зиёд. ва шумо экранро ин лаҳза мебинед, тамошобинони азиз. марҳамат, дохил шавед. геймпин 790 57 18 то 20 нафар ва баъзан зиёда аз 20 нафар метавонед ба барномаи мо дохил шавед. хуш омадед мегӯям ҳама онҳое ки ин лаҳзаҳо ба шабакаи мо пайваст шудед. аллоҳ подоши нек барои ҳар як аз шумо ато кунад ва умедвор ҳастам, ки мисле ки худатон дӯст медоред, барномаро мехоҳед ба бародари дӯстдоштаи худатон низ равон кунед. дар телеграм низ ман модераторро агар инҷо бошанд хоҳиш мекардам, ки дар телеграм низ барои дар замони донистан ба дигарон равон кунед, то ки моро тавонанд тамошо кунанд. ва воқеан агар ҳар як аз онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо мекунед, ҳар як аз шумо агар ба ҳадди ақал 5 нафари дӯстонатон линки шабакаи моро равон кунед, умедвор ҳастем ва боварии комил дорем, ки тамошобин ва ҳамчунин иштирокчиҳои бозӣ низ зиёд хоҳанд шуд дар оянда, чун бозии мо бозии бепул аст ва аз ин бозӣ танҳо мову шумо метавонем дониш гирем ва баъзан боз дониши худамонро метавонем ки бисанҷем. хоб, ин лаҳза ман дар имо ва ватсап низ равон мекунам. тамошобинони азиз, онҳое ки баъзе гоҳе мешавад, ки ба мо занг мезананд
бо саволҳои худ ман дар поён рақами телефонро навишта кардам. Ба баъзе саволҳои шумо толибилмон ва онҳое ки метавонанд ва иҷозати ҷавоб додан ба саволҳо доранд, ба баъзе саволҳои шумо ҷавоб мегӯянд. Ба WhatsApp-и мо метавонед ки савол агар дошта бошед, саволҳои худатонро равон созед. хеле хуб. ва хеле хуб, 15 нафарро мебинам, вале қисмати аввали барномаи мо бениҳоят қисмати шавқовар аст, чун дар бораи яктопарастӣ аст. Аз ин хотир хеле мехостам ки зиёдтар нафарон иштирок кунанд, аммо ҳамагӣ мо 15-16 нафар ҳастем. ҳадди аққал 20 нафар мешудем, хеле хуб мешуд. марҳамат. 790-57-18 мебинам ки 16 нафар тамошо мекунанд ва ҳама дар дохили барнома ҳастед. биёед оғоз мекунем қисмати аввалро. хеле хуб, ташаккур. Инҷо суханҳои хуб. Исматуллоҳ Ҳоҷиматов, ҳатман ман чати шуморо мехонам. Иншааллоҳ се ҷавоби дурусти аввалро ман иншааллоҳ мехонам. навишта кунед. Ҷавобатонро дар чат навишта кунед. онҳое ки дохил шуда наметавонанд, баъзе шояд техникаҳо на он қадар муносиб бошад. ва чун як нафар дар навори қаблии мо дар барнома навишта буданд ки барномаи махсус аст дар телефони мобилӣ, онро метавонед ба худатон ба қавле скачат кунед ва телефонро ду қисм мекардааст ва аз як телефон даромада ҳам тамошо карда мешавад ва ҳам бозӣ карда мешавад. Аз ин хотир истифода кунед, чун айни ҳол шароитҳо муҳайё аст. ва бисмилла, оғоз мекунем. 19 нафар шудем. тавҳид гуфта чиро мефаҳмем? Маблағҳоро, худои об ва санамҳои чиниро, парастиши офаридагори якторо. Ин калимаро аввалин бор шунидам. Кадомаш дуруст аст? Тавҳид гуфта чиро мефаҳмем? инак вариантҳои дурустро интихоб кунед, тамошобинони азиз, ва касе аз шумо аввалин шуда? бале, 15 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. тавҳид гуфта парастиши офаридагори якторо мегӯянд. ва 3 нафар аввалин бор ин калимаро шуниданд. аммо бале, хеле саволи муҳим буд. хеле саволи муҳим буд. дар дохили барномаи мо Али Умар ҷавоби дуруст гуфтанд. Исматуллоҳ Ҳоҷиматов дуруст гуфтед. Абдуллоҳ дуруст гуфтед. хеле хуб. биёед мебинем киҳо ба пеш баромаданд. Суҳайб, Умар, Марьям, Муҳаммад, Ховаршоҳ, онҳое ки дар ҷойҳои аввал ҳастед. хеле хуб. ба пеш меравем. гуноҳи кабира чист? Аз он вариантҳое ки шумо мебинед. Чун ин гуноҳ нест, баъди зино тавбаи насӯҳ кардан, ба Аллоҳ шарик қарор додан, арақхӯрӣ ва рибокорӣ тавба карда. Кадомаш дуруст аст аз он вариантҳое ки шумо мебинед? гуноҳи кабира чист? Исматуллоҳ Ҳоҷиматов дуруст гуфтед. Имрон дуруст гуфтед. Абдулло низ дуруст гуфтанд. ва 18 нафар дар дохили барномаи мо ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Ҳамагӣ якнафарӣ вариантҳои нодурустро интихоб карданд. хеле хуб. ба Аллоҳ шарик қарор додан гуноҳи кабир аст. ширк аст. ва дар ин бора мо бисёр бо шумо дар барномаҳои гузашта маълумотҳои зиёд гуфта гузашта будем. киё ба пеш баромаданд? Марьям,
умар, ховаршоҳ, суҳайб ва оятулло онҳое ки аз байни беҳтаринҳо боз беҳтарин ҳастанд имрӯзҳо. Хеле хуб, давом медиҳем. Ба ғайри Аллоҳ боз чанд нафарро ибодат кардан чист? тавҳид аст, таълим аст, ширк аст, ҳаёт аст. Ба ғайри Аллоҳ боз чанд нафарро ибодат кардан, аз он вариантҳое ки шумо дар поён мебинед, кадомаш дуруст аст? 30 сония вақт дорем ва вариантҳои ҷавобҳои дурусти шумо. 21 нафар ҷавоб гуфтанд ва 15 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. Бале, ширк аст. Ба ғайри Аллоҳ боз чанд нафарро ё чанд чизро ё чанд касро ибодат кардан, ана ҳамин ширк будааст ва ана ҳамин ҷавоби дуруст аст. хеле хуб, тамошобинони азиз, ман мебинам ки ҳамагон фаъол ҳастанд ва машааллоҳ дар фейсбук низ моро тамошо доранд. Ман чати фейсбукро низ дар дохили барнома хондам. бародару собиқ ҳамкори мо Абдусаттор, хуш омадед. Шумо низ умедворам ки шумо низ дар барнома иштирок доред. хеле мавзӯи ҷолибро имрӯз интихоб кардем ва агар ки барнома тамошобин ва иштирокчиаш каме зиёдтар шавад, иншааллоҳ тақрибан метавонем то 3 қисм кунем имрӯз ва саволҳои ҷолибро барои шумо аз барномаҳои қаблӣ истифода карда пешниҳод мекунем иншааллоҳ. Бо мо бошед. Инак биёед акнун бубинем киҳо ба пеш баромаданд. умар, ховаршоҳ, муҳаммад, суҳайб, оятулло ва алӣ ва саид 4 зина дар боло 4 зина ба боло баромадед. Машааллоҳ. хеле хуб. ва мегузарем ба саволи дигар. шинохти Аллоҳи якто, тавҳид чанд қисм аст? 1 то, 2 то, 3 то ва ё 99 то? шинохти Аллоҳи якто чанд қисм аст? 30 сония вақт дорем ва кадомаш дуруст аст? ҷавобҳои дурустро ман мебинам дар чат омада расид. ва бале, 12 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд, ба 3 қисм ҷудо мешавад. хеле хуб. баъзеҳо 99 торо низ интихоб карданд. хуб, мо возеҳтар, равшантар дар машааллоҳ мебинам ки як нафар ҳатто аллакай ду тоашро номашро навишта карданд. Ба саволи ояндаи мо ҳатто кӯмакам карданд. хуб, тамошобинони азиз, биёед мебинем киҳо ба пеш гузаштанд. умар, ховаршоҳ, суҳайб, оятулло, абу абдураҳмон ва абу абдураҳмон ҳамагӣ ба 4 саволҳои мо ҷавобҳои дуруст гуфтанд. хеле хуб. инак ба саволи дигар мегузарем. 3 намуди тавҳид, мо гуфтем ки 3 намуд будааст, 3 қисм будааст. ибодати Аллоҳи якто кадомҳост? раҳбарӣ, пешбарӣ, баробарӣ, ибодати Худо бо озод будан ва баробарӣ, улуҳият, рубубият ва асмову сифот ва ё намедонам кадомаш дуруст аз он вариантҳое ки шумо мебинед. 3 намуди ибодати Аллоҳи якто кадомҳост аз он варианте ки шумо дар поён мебинед. 15 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. аксарият. Машааллоҳ. беҳтарин. улуҳият, рубубият, асмову сифот. хеле хуб, тамошобинони азиз. хуб, Алӣ Умар дуруст гуфтед, Абдулло дуруст гуфтед, Нозир Шомаҷидов дуруст гуфтед. хеле хуб. модераторро хоҳиш мекардам, агар шумо ҳамин ҷо бошед, дар зери чати мо навишта мекардед, дар
дониш ва санҷиш, дар шабакаи дониш ва санҷиш баъзеҳо мепурсанд, ки чӣ гуна бояд дохил шавем. Кӯмак мекардед барои онҳое ки мехоҳанд дохил ба барнома шаванд. Умар, Ховаршоҳ, Суҳайб, Оятулло, Абдураҳмон ва Қосим се зина ба боло баромаданд. Машааллоҳ. Давом медиҳем. маънии тавҳиди улуҳият чист? кадомаш? Ягонагии Аллоҳ бо риояи мазҳаби яке аз имомон, ибодати Аллоҳ бо риояи қонунҳои башар, шарики Аллоҳ қарор додани имомони чор мазҳаб, ягонагии Аллоҳ дар ибодат. Кадомаш аз ин вариантҳо дуруст аст? маънии тавҳиди худоӣ ё улуҳият чист? аз он варианте ки шумо мебинед. ва 14 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Машааллоҳ, хеле хуб, тамошобинони азиз. аммо 2 нафар дар дохили барномаи мо гуфтанд, ки ягонагии Аллоҳ бо риояи мазҳаби яке аз имомон. хоб, ягонагии Аллоҳ дар ибодат, ин аст маънии ягонагии Аллоҳ дар ибодат, тавҳиди улуҳият. ин ҷавоб дуруст буд. ва шарҳ намедиҳем. ҳар касе ки мехоҳад чуқуртар маълумот гирад, возеҳтар маълумот гирад, имрӯз алҳамдулиллаҳ ба қавли Google, муфтии Google пур аз маълумот аст. дохил шавед ба интернет ва маълумот дар бораи парастиши Аллоҳи якдо ҷустуҷӯ кунед. ҳатман ана ҳамин маълумотҳо пайдо мешавад, мебарояд вақте ки шумо дар Google ба қавли поиск мекунед. ва дигар ин аст сароғози ибодат кардани Аллоҳ, яъне парастиши Аллоҳи якдо. ва иншаллоҳ боз маълумотҳо хеле зиёд аст, аммо биёед бозиро давом медиҳем. Ховаршоҳ, Умар, Суҳайб, Оятулло, Абу Абдураҳмон, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед ва ба фикрам Муҳаммад шояд бошанд, хато навишта кардан. 5 зина ба боло баромадед. Табрик мекунам шуморо. холҳо мебинам, ки холҳои хеле зиёд Ховаршоҳ ва Умар доранд, ҳамчунин Суҳайб низ. байни онҳо ҳамагӣ як холҳои кам фарқ мекунад. Иншаллоҳ ҳар касе ки аз шумо зудтар ҷавоби дурустро зер кунад, ба пеш мебароянд. саволи 7. Рубубият дар яктопарастӣ чист? хондани намоз бо ҷамоат, парастиши Аллоҳ дар танҳоӣ 40 рӯз, ягонагии Аллоҳ дар офариниш ва ҳукмронӣ ва ё намедонам. Рубубият дар яктопарастӣ чист? аз он варианте ки шумо мебинед. дар воқеъ саволҳои муҳим ва саволҳои осон аст. шонздаҳ нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. Машааллоҳ, беҳтарин. ягонагии Аллоҳ дар офариниш ва ҳукмронӣ, ин аст рубубият. агар кӯтоҳ карда гӯям, аслан ҳар як аз ин қисмҳо боз шарҳу возеҳ мехоҳад, аммо ин иншааллоҳ барои ҳар як аз мову шумо аз худамон метавонем ки маълумотҳои зиёдро ҷустуҷӯ кунем ва хонем. яъне ки ин барномаи мо танҳо маълумот додан аст. боқӣ монда ҳар кас агар ки худаш хост кӯшишҳо мекунад ва ҷустуҷӯ мекунад. ҳар он касе ки мехоҳад Аллоҳро шиносад, офаридагорашро шиносад, албатта ки дар ҷустуҷӯяш мешавад. ман медонам ки бисёр ғайримусалмонҳо то он даме ки ислом оварданд, дигар динҳоро низ омӯхтанд
ва диданд, ки дар дигар динҳое ки онҳо пештар шояд эътиқод ба он доштанд, хатогиҳо мавҷуд аст, дигаргуниҳо мавҷуд аст ва аз он сол ба сол дигаргунӣ ба дорунаш ворид карданд. Вақте ки Қуръонро мехонанд ва ё тарҷумаи маънои Қуръонро мехонанд, онҳо иваз мешаванд. ҳатто бисёре аз ғайримусалмонҳо ба хондани як оят дигар шудааст ва Аллоҳ ҳидоят кардааст ва ҳидоят дар дасти Аллоҳ таоло аст. Аммо мову шумо дуо мекунем ҳамдигарро, то ки мову шумо низ аз дар қатори ҳидоят ёфтагон бошем. Инак биёед давом медиҳем. Ховаршоҳ Умар, Суҳайб, Оятулло, Абу Абдураҳмон, онҳое ки дар ҷойҳои беҳтарин қарор доред. Бедил низ 3 дина боло баромадед. Саволи 8. аз куҷо медонем, ки Аллоҳ дорои асмову сифатҳост? Танҳо аз ҳадиси мурсал, аз китоби математика, аз бобоям шунидам, аз Қуръону суннат. Кадомаш дуруст аст? Аз куҷо медонем, ки Аллоҳ дорои асмову сифатҳост? Кадомаш дуруст аз он вариантҳое ки шумо мебинед? Нозилшоҳ Маҷидов, дуруст гуфтед. Али Умар, дуруст гуфтед. Абдулло, дуруст гуфтед. Ҷундулло, дуруст гуфтед. Исматулло Ҳоҷиматов, дуруст гуфтед. Рома низ. Идимо Одинаева, дуруст гуфтед. Бале, аз Қуръону суннат. Ва 3 нафар аз бобояш шунидааст. 3 нафар аз бобояш шунидааст, ки Аллоҳ дорои асмову сифатҳост. Шояд бобояш аз Қуръону суннат гирифта нақл кардааст ва инаш низ иншааллоҳ ҷавоби дуруст аст. Хеле хуб. давом медиҳем. Тамошобинони азиз, як саволи дигар боқӣ мондааст. сифатҳои Аллоҳ ба мо монанд аст? Савол. бале, қариб ки як хел. Танҳо ба раҳбарони давлат монанд аст? Не, монанд нест. Подшоҳ сояи худои замин. Кадомаш дуруст аст? сифатҳои Аллоҳ таоло ба мо монанд аст? Кадомаш дуруст аст? ва инҷо далел аз бо ояти Қуръон низ омада расидааст ва хуб 19 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. 19 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. хуб, биёед акнун сураи Шуроро нигоҳ мекунем, ояти 11-ро. тамошобинони азиз, як каме шарҳ ва баъдан боз ба саволи дигар иншааллоҳ мегузарем. Тарҷумаи маъноро ман ин лаҳза айнан мехонам. Аллоҳ офаридагори осмонҳову замин аст ва падидоваранда аст он дуро бо қудрат ва хоҳиш ва ҳикмати худ. ва аз худатон барои шумо ҳамсароне биёфарид ва низ аз чорпоён ҷуфтҳое падид овард, аз наринаву модина. ба ин васила бо сабаби офариниши ҳамсарон шумораатонро меафзояд. ҳеҷ чиз аз махлуқоташ на дар зот ва на дар номҳову сифоташ монанди ӯ таоло нест. ва ӯст ӯ таоло ки шунавост, биност. ҳеҷ чиз аз амалҳои бандагонаш бар ӯ таоло пӯшида нест ва ба ҳар яке ҷазои муносиб хоҳад дод. ва ин буд далел аз ояти Қуръон, сифатҳои Аллоҳ таоло ва ҳеҷ чиз монандӣ надорад, ҳеҷ кас монандӣ надорад. ва ин буд ҷавоби дуруст. Тамошобинони азиз, биёед акнун бубинем киё ба пеш баромаданд ва киё дар ҷойи аввал қарор доранд. Суҳайб, муборак бошад, ҷойи сеюм. ҷойи дуюм Ховаршоҳ, муборак бошад. ва ҷойи аввал насиби
умар гардид. Ҳамчунин дар барномаи мо имрӯз дар ҷойҳои намоён Оятуллоҳ ва Абу Абдуллоҳ низ ба ҷойҳои сазовор баромадед. Ман шуморо самимона табрик мекунам. Тамошобинони азиз, беҳтарин рақобат байни мову шумо, беҳтарин рақобат байни ҳамдигар ва беҳтарин маълумот барои мову шумо буд имрӯз дар барнома. Ва тамошобинони азиз, ман ин лаҳза қисмати дигари бозиро омода мекунам, то ки мову шумо тавонем ки дар якчанд барнома имрӯз иштирок дошта бошем. Ман пешакӣ омода кардам ва биёед як каме ба таърих нигоҳ кунем ва баъд аз он боз мебинем. Агар ки фурсат даст дод, метавонем боз як барномаи дигареро барои шумо пешниҳод кунем. Ва агар ки фурсат нашуд, вақт тамом шуд, шояд ба ҳафтаи дигар боз мемонем. Чун он барномае ки мо харида будем имрӯз 1 моҳ мешавад. Аз ин хотир ҳафтаи дигар танҳо дар шабакаи Дониш ва Санҷиш мешавад. Ва ба ин монанд не каме дигархелтар аз барномаи бепул истифода мекунем, чун имрӯз фурсати барномаи харидаи мо тамом мешавад. хоб, тамошобинони азиз, ман ин лаҳзаҳо рӯи экранро ба шумо нишон медиҳам. марҳамат, дохил шавед. хушомадед тамошобинони азиз. Номҳои хуб интихоб кунед бароятон, то ки мо тавонем номҳои шуморо хонем. сабти барнома дар шабакаи Қуръон дастурамали инсон низ мешавад ва дигарон низ тамошо мекунанд. Аз ин хотир беҳтарин номҳоро барои худатон интихоб кунед. шояд ҳафтаи дигар барномаро соаташро каме дертар кунем, ба соати 6 бегоҳ не, балки соати 7 бегоҳ, яъне соати 19 бо вақти Москав мекунем, чунки вақти шоми Аврупо ба соати наздик ба 18 дуруст меояд. Аз ин хотир каме соаташро ба дуртар мепартоем иншааллоҳ. Ман фикр мекунам ки ин ҳамон вақт соатҳои 7 бо вақти Москав ҳамагон корашонро тамом мекунанд ва ба хона бармегарданд ва якҷоя бо аҳли пайвандонашон метавонанд ки барномаро тамошо кунанд ва дар барнома иштирок кунанд. Мебинам ки тамошобин дар шабакаҳо хеле зиёдтар ҳастанд, аммо дар дохили барнома камтар. Онҳое ки мехоҳед дохил шавед, kahoot.it навишта кунед дар ютубатон, бубахшед, дар Google ё дар телефони мобилиятон ва дар ҷое ки никнейм навишта шудааст, ба худатон тахаллус интихоб кунед. Дар ҷое ки геймпин навишта шудааст, ана ҳамин рақаме ки шумо рӯи экран мебинед, онро навишта кунед ва шумо ҳатман ба бозӣ дохил мешавед. бисмилла, оғоз мекунем қисмати дигарро. инҷил ба кӣ фиристода шуда буд? Саволи аввал. Ба Мусо алайҳиссалом, Исо алайҳиссалом, Довуд алайҳиссалом ва ё Юсуф алайҳиссалом. Кадомаш дуруст аст? Китоби Инҷил ба кӣ фиристода шуда буд? ҷавобҳои дурусти шумо марҳамат интихоб кунед. бале, Исо алайҳиссалом.
خب ҷундулло, Умар Ҳаитов ва Али Умар, онҳое ки ҷавобҳои дуруст гуфтед. Яъне 18 нафар дар дохили барномаи мо ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Хеле хуб, тамошобинони азиз. Ва дар Аврупо хуб аҳли китоб ё ин ки онҳое ки ба Инҷил бовар мекунанд хеле зиёд ҳастанд ва гоҳе мешавад баъзан вақте мо суҳбат мекунем бо он шиносҳое ки аз дигар давлатҳо омаданд, гоҳе савол мекунем: Исо алайҳиссаломро кӣ бештар дӯст медорад, мусалмонҳо ё шумо? Ин гуна бо онҳо суҳбат мекунем. онҳо мегӯянд ки дӯст медорем, аммо ҳар касе ки дӯст медорад пайғамбарро, гуфтаҳояшро иҷро мекунад. ва чуноне ки шумо аз барномаҳои қаблии мо огаҳӣ доред, ҳамаи китобҳои осмонӣ ба ҷуз Қуръони Карим дар ҳар замон таҳриф шудааст, яъне дигаргун шудааст, дигар шудааст. Аз ин хотир баъзе гоҳе суҳбат мекунем бо он шиносҳое ки худашонро аҳли китоб мегиранду аз ба Инҷил бовар мекунанд. Баъзе аз онҳо якҷоя бо мо вақте ки дар ҷои кор вомехӯрем, гӯшти ё ин ки ҳасиби ҳалол навиштаро мехӯранд. Баъд савол кардам ки барои чӣ шумо ҳасиби ҳалолро мехӯред? Дар ҷавоб гуфт ки дар китоби мо омадааст ки хук ҳаром аст. Савол болои савол пайдо шуд. Чун журналист ҳастам, дарҳол савол пайдо мешавад. Бас пурсидам ки барои чӣ вай касе ки ба Исо бовар мекунад, вай гӯшти хукро мехӯрад, аммо ту ба Исо бовар мекунӣ, аммо ту гӯшти хук намехӯрӣ. Мегӯяд ки мо фарқият дорем. Яъне ки гӯште ки онҳо забт мекунанд, мегӯянд ки мо низ гӯшт вақте забт мекунем ба номи Аллоҳ забтшударо мехӯрем, ё ин ки вақте ки ҳамон гӯштро харидор мекунанд, рафта аз мағозаи ҳалол мехаранд. Як қисмати онҳое ки ба Инҷил бовар доранд. Вале ба чандин гурӯҳҳо тақсим шуда рафтаанд. Як қисмати зиёди онҳо масалан фарқ надорад чӣ гуна ки гӯшт набошад, гирифта хӯрдан мегиранд. Аммо ин вақте ки бори аввал ман инро фаҳмида будам, як навъигарӣ барои ман буд. Як қисмати масеҳиҳо ҳалол мехӯранд, як қисмати зиёди дигари масеҳиҳо фарқ надорад, чӣ хеле ки набошад мехӯранд. Ва аз ин хотир мо мегӯем ки кӣ зиёдтар Исо алайҳиссаломро дӯст медорад, мусалмонҳо ё ин ки масеҳиён худашон? Савол аст ин ҳам. Тамошобинони азиз, биёед мебинем киё ба пеш баромаданд. Ховаршоҳ Муҳаммад Оятуллоҳ, Сиёвуш ва Суҳайб, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед, муборак бошад. аввалин гуноҳи манъшуда дар Қуръон кадоме аз он вариантҳое ки шумо мебинед? Гуноҳи кабира накунед, аз гуноҳ бипарҳезед, ба Аллоҳ шарик қарор надиҳед, намедонам. аввалин гуноҳи манъшуда дар Қуръон кадом аз он вариантҳое ки шумо ин лаҳза мебинед? ва 21 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. Хеле хуб, тамошобинони азиз. Ва хуб, ҷундулло ҷавоби дуруст гуфтед, Баҳодур ҷавоби дуруст гуфтед. Идимо Динайва дуруст гуфтед. Хеле хуб, тамошобинони азиз, ва аксарият ҷавобҳояшон дуруст аст. Мебинем киё ба пеш баромаданд. Ховаршоҳ Муҳаммад, Амриддин, Суҳайб, Умар ва Сабр низ 8 зина ба боло баромадед. Ман шуморо табрик мекунам. давом медиҳем. кадом нақл дар бораи Аллоҳ мумкин? танҳо он чӣ дар Қуръон омада мегӯем. Нақли Аллоҳ ва расулаш. ҳар чизе ки ақл дуруст мешуморад, ҳар чизе ки аз раҳбарон шунидем, кадомаш дуруст аст? кадом нақл дар бораи Аллоҳ таоло мумкин аст?
کدامش درست از آن وریانت هایی که شما میبینید تماشابینان عزیز؟ قوه قریب کی برابری، قوه قریب کی برابری. اما نقل الله و رسولش، یعنی که نقل از قرآن و از رسولش صلی الله علیه و سلم، این است ممکن. تنها ما اینجا کلمه تنها را استفاده کردیم، تنها آنچه که در قرآن آمده میگوییم. بسیار 11 نفر این را انتخاب کردند، اما جواب درست نقل خود الله تعالی و رسولش صلی الله علیه و سلم، یعنی قرآن و سنت. این است درست. جواب درستش انا همین بود. و شاید این لحظه ها تماشابینان عزیز جای عوض کنی خیلی خوب هم شده باشد. بیایید میبینیم. بله، خواهرشاه، صبر، صهیب، محمد، ابو عمر و احمد 10 زینه به بالا برآمدید. با دقت سوال را خوانید یا اینکه گوش کنید تماشابینان عزیز، این بهترین می شود. چرا باید مسلمان سرول بیاموزد؟ عربی را، فقه را، عقیده، یکتاپرستی، اساسها، حدیث، قرآن و تاریخ نو را باید مسلمان بعد از آن که مسلمان شد یا اینکه خودش را شناخت که مسلمان شد باید چرا بیاموزد؟ از آن وریانت هایی که شما این واسه میبینید. اکثریت جواباتان درست بود. بله، عقیده درست، یکتاپرستی یعنی توحید و اساسها، همین جوابی درست بود. مسلمان اولین یا سر اول باید همین 3 چیز را بیاموزد. و درباره همین 3 چیز ما با شما در برنامه قبلی کمی کوتاه، با خیلی کوتاه و آسان گفته گذاشتیم. میبینیم که یا در پیش هستند. خواهرشاه، صهیب، صبر، محمد، ابو عمر و سیاوش 5 زینه به بالا برآمدید. مبارک باشد. تماشابینان عزیز، آنهایی که نوکک پیوست شدید به شبکه ما، از شما خواهش میکردم، احترامانه خواهش میکردم لایک مانید زیر نوار، پدیلیت کنید به دیگران تا که دیگران تماشا کنند و پهن کنید. اگر واتساپ داشته باشید در واتساپ، ایمو داشته باشید به دوستانتان پدیلیت کنید، هر جایی که شما میتوانید، فیسبوک در فیسبوک، تا که ما با شما آنهایی که میخواهیم دانش گیریم و آن را بسنجیم زیاد شویم. الله پاداش نیکتان دهد تماشابینان عزیز و اینک بیایید دوام میدهیم. کفر چیست؟ از آن وریانت هایی که شما میبینید. قانون شریعت اسلام، عملی مکروه، عملی که از اسلام بیرون میکند، عملی نامطلوب اما رواست. کدامش درست؟ با دقت خوانید. کفر چیست؟ از آن وریانت هایی که شما میبینید. سوالی به نهایت آسان. خیلی خوب، علی عمر درست گفتید. حق تیوه درست گفتید. ولی عملی که از اسلام بیرون میکند آن کفر است. حاجت به یگان واضح و شرح نیست و این یک معلومات دادن بود، باقی مونده جستجو کردن از خود شما تماشابینان عزیز که به پیش برآمدند. صهیب و خواهرشاه همیشه با همدیگر جای عوض کنی میکنند. صبر و محمد، ابو عمر، همچنین محمود حافظ نیست 3 زینه به بالا برآمدید. تبریک میکنم شما را.
کدام از این سوره ها در قرآن نیست؟ سوره ابراهیم، موسی، یوسف، یونس، کدامش درست است؟ کدام از این سوره ها در قرآن نیست؟ یکی از این نام ها در قرآن همچو سوره نیست. کدامش درست است؟ رقابت خوب بود تماشابینان عزیز. با دقت باشید. بعضی ها شاید شتاب کردند و زود رنگ را پخش کردند و جواب خطا گفتند. درباره موسی از بین دیگر پیامبران خب زیادتر آیت ها هست، اما سوره موسی نیست، اما سوره ابراهیم هست، سوره با نام یوسف هست، سوره با نام یونس هست علیهم السلام. و شما میتوانید ترجمه معنای همین سوره ها را در شبکه قرآن دستورالعمل انسان پیدا کنید و گوش کنید. همه همین سوره ها با زبان نابی تاجیکی با شیوه خیلی آسان فهم ترجمه شده است و اودیویی شده است. آن را شما میتوانید که پیدا کنید و گوش کنید. همچنین در شبکه تلگرامی ما نیز ترجمه معنای سوره ها هست. مرحمت آنجا نیز پیوست شوید. بدون اینترنت حتی در هواپیما باشید هم میتوانید که گوش کنید. خیلی عادی و آسان شده است و این زمانه همین دوران نو برای ما چقدر آسانی آورده است، شرایط رو مهیا کرده است. از این خاطر ما و شما اگر که خواسته باشیم، خواهش داشته باشیم، حتما که هرچند از زبان عربی برخوردار نیستیم، اما اکثریت ما رو در نظر دارم، به زبان تاجیکی خودمون معنی قرآن کریم را میفهمیم اگر خواهش داشته باشیم. یعنی به نهایت شرایط های زیاد امروز مهیا است برای ما. خیلی خوب. خاورشا باز به پیش برآمدن. محمد پنجکن، تمریدین و صهیب آنهایی که در جاهای اول هستید. 4 تماشابین ما، 4 نفر اول پی هم به 4 سوال های ما جواب های درست گفتید. سوره هایی که با نام های حشرات آغاز می‌یابند کدام هایند؟ مورچه و پرندگان، مورچه شیر و پلنگ، مورچه عنکبوت زنبور و یا نمیدانم. کدامش درست است؟ سوره هایی که با نام های حشرات آغاز می‌یابند کدام هایند از این وریانتی که شما می‌بینید؟ بیست و 23 نفر جواب های درست گفتید. بله. 2 نفر مورچه و شیر و پلنگ را نیز انتخاب کردند، اما به نام شیر و پلنگ نیست، اما مورچه، عنکبوت و زنبوری اصل این سوره هست. جندولا درست گفتید. بهادور درست گفتید. ایدیما و دینای و درست گفتند از آنهایی که من میبینم. علی عمر کبود گفتند درست گفتید. زیادالله شهیدی از فیسبوک درست گفتید. خیلی خوب. تماشابینان عزیز، آنهایی که در دیگر شبکه‌های اجتماعی ما رو تماشا میکنید، در فیسبوک یا اینکه در شبکه قرآن دستورالعمل انسان و شبکه اصلی ما دانش و سنجش پیوست شوید. به شبکه دانش و سنجش پیوست شوید. من اینجا از سخن علی گیایف تبسم کردم. نه رنگی کبود را دوست نمیدارم، شاید که 1-2 سوال کبود شده باشد، الله اعلم، نمیدونم. اما وقتی که جواب ها رو انتخاب میکنیم، برادر عزیز علی، هرگاه هر رنگ رو میمانیم، شاید که همین خیل هم باشد، زیادتر کبود شاید که شده باشد، من خودم بخبر. خیلی خوب، تشکر. یعنی اهمیت دادید، من اهمیت ندادم، شما اهمیت دادید. خب
силкаи шабакаи дониш ва санҷишро модератор дар боло партофта буданд ва иншаллоҳ хоҳиш мекардам ки силкаи ютубии шабакаи дониш ва санҷишро дар зери чат навишта кунед, то ки донад, ё ин ки дар ютуб навишта кунед дониш ва санҷиш, барномаи мо мебарояд, ва ё дар сообществои Қуръон дар Дастурамали инсон низ ҳаст. Он ҷо метавонед ки пайдо кунед. Ташаккур. хоб, биёед акнун мебинем ки ё ба пеш баромаданд. Онҳое ки дар ҷойҳои аввал ҳастанд шумо мебинед, тамошобинони азиз, ва давом медиҳем. яке аз номҳои дигари Қуръон чист? Бениҳоят саволи осон аст. Қалам, мулк, қасос ва ё фурқон, кадомаш дуруст аст? яке аз номҳои дигари Қуръон аз он вариантҳое ки шумо мебинед чист? ҷавобҳои дурусти шумо хуб, мебинам ки хеле зуд ҳама ҷавобҳои худашонро гуфтанд. хеле хуб. ва 23 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Бале, фурқон. Ман мебинам ки қариб ҳама ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Зери чати мо қариб ҳама ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Хеле хуб. биёед қисмати хуб омода расид. Бубинем киҳо ба пеш баромаданд. ҷойи сеюм Амриддин, муборак бошад. Муҳаммад ҷойи ду. ҷойи аввал Ховаршоҳ, муборак бошад. Ҳамчунин Сабр ва Суҳайб низ дар ҷойҳои намоён буданд. хуб, инҷо чанд тамошобини мо низ ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Машааллоҳ. Аз фейсбук ҳамчунин. хеле хуб тамошобинони азиз, хеле хуб. Ман мебинам ки ҷавобҳои дуруст аз қариб ки ҳамаи шумо омода расид. ва хоб, тақрибан 48 дақиқа мо ва шумо барнома ва намедонам боз як қисми дигарро якҷоя бо шумо бозӣ кунем, ё ин ки хаста шуда бошед дигар хотима бахшем. як мавзӯе ҳаст, мавзӯи имон оварандагон ҳама оятҳои Қуръон аст. хитоб ба онҳое ки имон оварданд. ва агар зери чат навишта кунед ва агар ки хоҳиш дошта бошед, танҳо имрӯз як қисми дигар боз илова кунем, чун бори охир аст. барномаи мо гуфтам, чуноне ки гуфта гузаштем, пагоҳ муҳлаташ тамом мешавад ва дар ҳамаи шабакаҳо наметавонем мисли имрӯза барнома кунем, танҳо дар дониш ва санҷиш мешавад. аз ин хотир хоб, аксарият мехоҳанд ки бозӣ кунем, хаста нашуданд. биёед, бошад набошад, дар бораи имон оварандагон чун маълумоти хеле зиёд аст. бисмилла, ман омода мекунам, набошад. хеле хуб, ташаккури зиёд барои дастгириятон, тамошобинони азиз. геймпинро ман ин лаҳза зери чат навишта мекунам, набошад. як барномаи дигар барои шумо пешкаш мекунем. марҳамат. дохил шавед, тамошобинони азиз, дохил шавед.
ташаккур бародари азиз барои суханҳои некатон. ба қавли тамошобинони азиз, дар давоми 2 соле ки мо ин барномаро пешкаши шумо мекунем, воқеан саволҳои хеле ва хеле зиёд ҷамъ шудааст. Саволҳо ҳама аз Қуръону Суннат аст. Боқӣ чизи дигар нест. Аз ин хотир мову шумо метавонем ки иншааллоҳ, чун ғайр аз барномасозӣ дар шабакаҳо, боз бо баъзе дигар корҳо низ машғул ҳастем, чун барои ёфтани ба қавле ё ин ки барои маош кор ҳам мекунем, ғайр аз он ки барномаи ютубӣ пешкаши шумо мекунем. Аз ин хотир мо кӯшиш мекунем дар оянда он барномаҳое ки аллакай ҳастанд ва дар давоми 2 сол мову шумо онро хеле ва хеле бо машаққат омода кардем, ана ҳамон барномаҳоро иншааллоҳ аз ҳар ҷояш истифода мекунем, чун як бори дигар такрор мекунам ки ҳама саволҳо ва ҳама ҷавобҳо танҳо аз Қуръон ва ҳадисҳои саҳеҳ, яъне аз Қуръону Суннат гирифта шудааст, ғайри он чизе нест. Аз ин хотир иншааллоҳ мо кӯшишҳо мекунем ва бароятон барномаҳоро пешкаш мекунем дар оянда. хоб, мебинам ки 20 нафар ин лаҳзаҳо дар дохили барномаи мо ҳастанд. хеле хуб, хуш омадед. хеле хуб, омода бошед, биёед қисмати дигарро низ якҷоя бо шумо оғоз кунем. ташаккур. дастгирӣ кунед ва шабакаи ютубии Дониш ва Санҷишро, тамошобинони азиз, ба дигарон равон кунед, чунки ҳафтаи оянда дар ҳамаи агар мо харидорӣ накунем, ин барномае ки аз барномаи пулакӣ истифода мекунем, инро харидорӣ накунем, танҳо дар шабакаи Дониш ва Санҷиш мешавад. Аз ин хотир кӯшиш кунед ки шабакаи майдаҳае ки хурди моро дастгирӣ кунед. бисмилlah, мо қисмати дигарро оғоз мекунем. мавзӯи имон оварандагон. эй касоне ки имон овардаед, рукӯъ кунед ва саҷда гузоред ва Парвардигоратонро бипарастед. Ва давомаш чист? Сарҳадро нагузаред, ростгӯй бошед, ғайбат накунед ва кори нек анҷом диҳед. Кадомаш дуруст аст? эй касоне ки имон овардаед, рукӯъ кунед ва саҷда гузоред ва Парвардигоратонро бипарастед. рукӯъ кунед, саҷда кунед, яъне намоз хонед. ва кадомаш дуруст аст аз он вариантҳое ки шумо мебинед? ва кори нек анҷом диҳед. ва кори нек анҷом диҳед. Бале, 14 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед, тамошобинони азиз. ин ояти Қуръон аст ва аз тарҷумаи маъно аст, тамошобинони азиз. шарҳ намедиҳем, чун шарҳашро мо пештар гуфта гузашта будем. ва шумо агар хоста бошед, сураи ҳаҷро нигоҳ кунед, ояти 77-ро, ва агар хоста бошед, боз тафсирашро низ ёфта хонед. Ана ҳамин маъно аст. маънояш ҳамин аст, яъне
ای کسانی که به الله و رسولش یعنی محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آورده اید، در نماز خود رکوع و سجده کنید و پروردگارتان را بپرستید و کارهای نیک به جای آورید تا نجات یابید، از آتش دوزخ نجات یابید. و این امیدواری است برای ایمان آورندگان، چون ما این را میدانیم، میخوانیم، درک میکنیم و بعد از این عمل میکنیم انشاءالله. و خب دوام میدیم. تماشابینان عزیز، بیاید ببینیم که به پیش برآمدند. ابو عمر صبر آیت الله و خاورشاه، ماشاءالله، آنهایی که همیشگی در برنامه ما در جاهای پیش هستند. خیلی خوب. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر به گروهی از اهل کتاب اطاعت کنید، شما را به ایمان نزدیک میکنند، ضعیف میشوید، از ایمان به کفر میبرند، شهرت مییابید. کدامش درست است؟ ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر به گروهی از اهل کتاب اطاعت کنید، شما را، اهل کتاب یعنی یهود و نصارا، کدامش درست است؟ از سوره آل عمران آیت 100. بله، 11 نفر جوابهای درست گفتند. از ایمان به کفر میبرند. انا همین بود جواب درست. تماشابینان عزیز، این دخل دارد به حیات امروزی ما، چون یاردمچی های آنهایی که به نام یهود و نصارا هستند امروز خیلی و خیلی زیاد شده است و خودتان اهمیت دهید و خودتان ببینید. امروز در وسایل اخباری عامه تنها در این باره میگویند. اما الله تعالی 1400 سال زیاد پیش آیت نازل کرده است و در سوره آل عمران آیت 100 ترجمه معنا: ای کسانی که ایمان آورده اید به الله و رسول او، اگر به گروهی از اهل کتاب یعنی یهود و نصارا که به آنان تورات و انجیل داده شده بود اطاعت کنید، شما را گمراه کرده در دینتان شبهه می اندازند و بعد از ایمانتان شما را به کفر باز می گردانند. پس از آنان هیچ فکر و مصلحت را قبول نکنید. تفسیر طبری. اما امروز ببینید که در بعضی موضع ها بعضی به نام مسلمان ها میخواهند به آنهایی که در کفر هستند و در کفر دوامد میکنند به آنها کمک ها میکنند، هر گونه کمک ها، حتی جانشان را برایشان ایثار میکنند. الله پاک است. هوشیار باید باشیم تماشابینان عزیز، هوشیار باید باشیم، چون آیت های الله تعالی الله که برای امروز، برای زمان امروز 1400 سال زیاد پیش برای ما نوشته شده است. و چنانی که ما در تفسیر آیت های قرآن برنامه های قبلی وقتی که کتاب تفسیر در روش میسر رو گفته بودیم، آنجا ما گفته بودیم بعضی آیت های قرآن کریم حاجت به یگان تفسیر زیاد ندارد، یعنی که خودش را تفسیر میکند. بعضی آیت های قرآن کریم خودش را تفسیر میکند. از این خاطر بعضی ها فکر میکنند که ما کمک میکنیم به یهود و نصارا، ظفر میابیم، هم در دنیا و هم در آخرت ظفر نمیابند. و الله تعالی چنانی که وعده کرده است، وعده الله تعالی اجرا می شود. الله نگه دارد. یعنی که
мо шумо ин лаҳза танҳо тарҷумаи маънои як ояти сураи Оли Имронро хондем. Агар шумо лозим донед, тарҷумаи маънояш ҳаст, якҷаҳон маънӣ аст. Шумо дар шабакаи ютуби Қуръон Дастуромади Инсонро метавонед дастрас кунед ва гӯш кунед. Киё ба пеш баромаданд? Абу Умар, Ховаршоҳ Оятулло ва Абдулло, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед. эй касоне ки имон овардаед, аз Аллоҳ битарсед ва бо дурӯғгӯён кор кунед, роҳзанон бошед, камбағалӣ кунед бо камбағалон, ё ин ки ростгӯён бошед. Кадомаш дуруст аст? хуб, аз он вариантҳое ки шумо мебинед. аз ростгӯён бошад. Эй касоне ки имон овардаед, аз Аллоҳ битарсед ва бо ростгӯён бошед. Ин аст ҷавоби дуруст. хеле хуб, ва чандин нафар дар дохили чат низ ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Давом медиҳем, тамошобинони азиз, ва агар хоста бошед, сураи Тавба ояти ё Бароат ояти 119-ро нигоҳ кунед. Онҷо хуб тарҷумаи маъно низ ҳаст. Мо шумо давом медиҳем. эй касоне ки имон овардаед, чаро суханоне мегӯед ки ба он амал намекунед, онро иҷро мекунед, пур аз дурӯғҳо ё панд дорад. Кадомаш дуруст аст? эй касоне ки имон овардаед, чаро суханоне мегӯед ки кадомаш аз он вариантҳое ки шумо мебинед дуруст аст? Мувофиқи сураи рақами 61 аз Саф ояти 2. бале, 19 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Хеле хуб, дар тарҷумаи маъно, тамошобинони азиз, дар тарҷумаи маъно чунин омадааст: эй касоне ки ба Аллоҳу Расулаш имон овардаед, чаро ваъдае медиҳед ё сухане мегӯед, ки иҷро намекунед. Дар ин оят инкор аст бар шахсе ки гуфтораш хилофи кирдораш аст. ва ҷавоби дуруст ана ҳамин буд ва 19 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. саволи 5. эй касоне ки имон овардаед, молҳову авлодатон шуморо аз зикри Аллоҳ машғул созад, қатъиян манъ конанд, машғул надорад, наздик месозад. Кадомаш дуруст аст? эй касоне ки имон овардаед, молҳову авлодатон шуморо аз зикри Аллоҳ, давомаш чӣ аст? Кадомаш дуруст аст? сураи Мунофиқун ояти 9. 16 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. бале, машғул надорад. биёед тарҷумаи маъноро кӯтоҳ хонда мегузарем ва давом медиҳем баъд аз он. эй касоне ки ба Аллоҳ ва Расулаш имон овардаед, ба шариати ӯ амал кардаед, амволу авлодатон шуморо аз зикри Аллоҳ чунин кунад, пас он амволу авлодатон шуморо аз зикри Аллоҳ ба худ машғул надорад, ки ҳар кӣ чунин кунад, пас он гурӯҳ худ зиёнкоронанд. ва ин буд ҷавоби дуруст. машғул надорад.
16 нафар аксарият ҷавобҳои дуруст гуфтанд. давом медиҳем тамошобинони гиромӣ. рӯи экран мебинед онҳое ки дар аввал ҳастанд. эй касоне ки имон овардаед, Аллоҳро бисёр ёд кунед. бомдоду шабонгоҳ тасбеҳ гӯед ва аз паи корҳои дунё шавед ва баъд фаромӯш кунед танҳо дар вақти мушкилиҳо. Кадомаш дуруст аст? Эй касоне ки имон овардаед, Аллоҳро бисёр ёд кунед. Аз сураи Асҳоб. хеле хуб. чат низ фаъол аст. Мебинам ки чат низ фаъол аст, аммо чати фейсбук ҳама ба фикрам аз фейсбук ба дохили шабакаи ютубӣ шуданд. хеле хуб. ва 23 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. бомдоду шабонгоҳ тасбеҳ гӯед, яъне зикри Аллоҳ кунед. ин ҷавоби дуруст буд. ва онҳое ки муфассал мехоҳед ҷавоби дуруст пайдо кунед, ба сураи Асҳоб оятҳои 41-42 нигоҳ кунед. ховаршоҳ Абу Умар Оятуллоҳ Марьям Абдуллоҳ, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед. эй касоне ки имон овардаед, рибо ва протсент хӯред, танҳо аз кофирон бо протсент гиред. Рибо нахӯред, аз кофирон бо протсент фоида гиред. Кадомаш дуруст аст? Оли Имрон 130, сураи Оли Имрон 130, ояти 130. кадомаш дуруст аст? Нозир Шоҳ Маҷидов дуруст гуфтед. Баҳодур дуруст гуфтед. Бобои Дона дуруст гуфтед. Али Умар дуруст гуфтед. Абдуллоҳ Ҳасан Ашуров дуруст гуфтед. хеле хуб. ва биёед акнун оятро бубинем. сураи Оли Имрон ояти 130 ва дар шабакаи Наҷм ТВ ва ҳамчунин дар шабакаи Ҳикмат ТВ мо дар ин бора як барномаи хурде карда будем барои онҳое ки кредитро имрӯз дӯст медоранд ва аз ҷониби баъзе дӯстонашон, шиносонашон шуниданд, ки гирифтани протсент раво аст. Барои онҳо Аллоҳ таоло дар Қуръон ояте нозил кардааст. ғайр аз сураи Оли Имрон боз дар сураи Бақара низ ҳаст. танҳо як маротиб не, аммо як мазмун дорад. биёед тарҷумаи маъноро мехонем. дар сураи Оли Имрон ояти 130 чӣ гуна омадааст? эй касоне ки ба Аллоҳу расулаш имон овардаед, рибо гуфте чиро мегӯранд? Судхӯрӣ, ҳамин процент рибо аст. бо тамоми навъҳояш нахӯред. ягон намудашро яъне нахӯред. чун қарз додед, бар он изофа нагиред. барои ягон кас қарз додед, барои болояш изофа пул намонед. агар каме бошад ҳам, ҳатто каме бошад ҳам намонед. ва аз Аллоҳ битарсед ва қонунҳои шариатро риоя кунед, то растагор шавед дар дунёву дар охират. аз тафсири Саъдӣ буд. ҳамчунин дар сураи Бақара дар тарҷумаи маъно чунин омада буд, ки ба Аллоҳ ҷанг эълон мекунад оне ки процент ба процент пул мегирад ё рибо мехӯрад. аз ин хотир бояд ки мову шумо, онҳое ки имон овардаем, онҳое ки имон овардаанд, бояд ки ҳушёр бошанд. чун ана ин барномае ки имрӯз ин лаҳза мову шумо дар қисмати охир гузарондем, танҳо барои онҳое буд, ки имон овардаанд. ва аҳамият дода бошед, 7 савол ҳамааш
باز کلمه های آغاز می شد ای کسانی که ایمان آورده اید، یعنی به همان هایی که ایمان آوردند، همان هایی که مؤمن هستند برای آنها بود. و اکثریت جواب های درست گفتید تماشابینان عزیز. و بیایید اکنون جنببست میکنیم که ها به پیش برآمدند. جای سیوم آیت الله مبارک باشد. جای دو نصیب ابو عمر مبارک باشد. جای اول خاور شاه مبارک باشد. مریم و عبدالله نیز در جایهای نمایان بودند. ماشاءالله، خیلی خوب و تشکر زیاد میگویم تماشابینان عزیز، آنهایی که وقتی خودشان را دریغ نداشتند و آنهایی که در برنامه ما امروز اشتراک کردند، آنهایی که لایک ماندند زیر نوار، آنهایی که به دیگران نوار را فرستادند. الله بر عوض نیکی های شما زیادتر پاداش خیر برایتان عطا کند. امیدوار هستیم و دعا میکنیم که تا هفته دیگر الله در امور ما و شما برکت عطا کند تا که توانیم باز در برنامه دیگر اشتراک کنیم و توانیم باز معلومات های نو و معلومات های خوب و معلومات های مفید برای ذخیره آخرتمان پیدا کرده باشیم. من با شما خیر و خوش میکنم. اهل پیوندانتان و خودتان را الله تعالی در پناه خودش نگه دارد. تا واخوری های دیگر خان آباد و سربلند باشد. سوره اعلا یعنی برتر در مکه نازل شده است و از 19 آیت عبارت است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. نام پروردگار بزرگ خود را به پاکی یاد کن، چنان که لایق بزرگی است. آن ذاتی که آفرید مخلوقات را و استوار داشت و آن ذاتی که اندازه معین کرد، سپس همه خلق را به آنچه مناسب می شوند راه نمود. والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوى. و آن ذاتی که چراگاه ها را رویانید سپس خشک و سیاه گردانید. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما قرآن را برای تو ای رسول خواهیم خواند و تو دیگران را فراموش نخواهی کرد غیر آنچه الله بخواهد، همانا او آشکار و پنهان را می داند. و نیسرک للیسرا فذکر این نفعت الذکرا. و در کار تو و در همه امور دینی و دنیوی که به تو رو می نماید آسانی پدید می آوریم. ای رسول،
اگر به قومت پند دادنت فایده کند پند ده. خود را عذاب مده در پند دادن شخصی که سرکشی می کند. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى هر کسی که از الله می ترسد به زودی پند خواهد پذیرفت و بدبخت ترین فرد از آن پند دوری خواهد گزید. الذي يصلى النار الكبرى همان کس که در آتش بزرگ جهنم درافتد ثم لا يموت فيها ولا يحيا آنگاه در آنجا نبی میرد که راحت یابد و نه زنده می شود که فایده بیند. قد أفلح من تزكى به درستی کسی که خود را پاکیزه داشت نجات یافت وذكر اسم ربه فصلى و رستگار شد هر که نام پروردگار خود را بر زبان آورد و برای رضاگی او نماز گزارید. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بلکه شما ای مردم زندگی این جهان را از نعمتهای آخرت افضل می شمارید، حال آن که آخرت بهتر و پاینده تر است. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بیگمان این سخنها در کتاب‌های پیشینه نیز هست، کتاب‌های ابراهیم و موسی علیهم السلام. شما ترجمه معنای سوره اعلا یعنی برتر را شنیدید. در مکه نازل شده است و از 19 آیت عبارت است. از کتاب قرآن کریم و تفسیر در روش میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است.